салом алейкум дӯстони азизи ма. рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. хуш омаден ҳама каса ба канали ма. дӯстони азиз, ҳозир мо дар боғи ботаникӣ қарор дорем. ҳозир ҷамъомади ширкати Атомия. Инҷа бисёр блогерҳо қатӣ вохӯрдем. аз он ҷумла пайрухшона, пайхосият бисёриҳо дар инҷа қарор доранд. Пай шаҳло ба хотири беҳтарин инсон будаги шапай шаҳло хестам омадам даъват кардан. Инамҷа ҳама шиносошона ёфта гап задистиян духтаро бисёри баъд дар инҷа қарор дорем. ҳам хел иҷои нами ҳамаи занакҳои ҷа бисёри бадай духтаро ҳамаи ҳамиё инамиё ҳамаш ҷамъомади ҳамиҷада хай бисёриҳо иҷозат нест ба фикрам. мо омадем аз ҷиддат дорем сар шава бо навор мекунам барои шумо, барои подписчиком ки ҷой рафтум дона кичко кадистам. ҳам хел хушрӯ боду ҳавои хели гарми бад нестай афтоби салқинак природаира бинайн чиха хушрӯ ҳавасат мекуна зури бад духтаро. иҷада бисёриҳо мара намешиносанд, мара намедонанд, лекин дидагӣ нестан айсаб мешиносанд ки канал ма мумкин шиносанд, мара намешиносанд. худма ҳисоби ки ма хма нишон наметиём. ма изо каштам росига ма ҷои бисёри чида муаррифӣ кuniда изо мекашам. хай ҳамаи коромо партофтум, кори доштам, бо хестам омадам. ина якта коригари ширкати Атоми. Инаям занакам кор мекарда. салом алейкум. созена иҷа туям астай духтаро. ина туй арӯс касе буд пеш ма гирифт сёмка кuniда. иҷада духтаро ҳама коркунои ами Атомия, ширкати Атоми иҷада шитагиян. хай мумкин неста иҷозат нест ё дар видео омадан ҳам хе навор кадистам. ҷа ҳама занако шитиян боло ӯ тарафтам бисёр занак бисёрай ҳама омадиян доир ба ҳами ширкати Атоми. ира пай шаҳло тайёр кардай оши тупа дамаш нехадаш тайёр кардаваш. духтаро ҳама ба ҳоли хучон гап задестиян, ҳама тайёрӣ дидестанд. ҳам хали бо ҷамъомаду мекунанд барои коригарошон. лекин кор дар авҷай мардум бисёр кор мекардиян. ман нав дидам хиёли ма ки иқа одам намебия, боварӣ надоштам. духтаро и ҷамъомаде ки озӣ мо рафтем конференсияи Атоми буд, моро файрод карда буданд. ман худмам кор мекунам дар ҳамин ширкат, барои ҳамин рафтам. беҳад кори хубай, маоши баланд дора ҳар моҳа. и ширкати кореягӣ тамоме ки маҳсулоти дора, витаминҳое ки гиёҳӣ дора, табиӣ дора, номери як дар ҷаҳон меиста. баъд корш осонай. осониш дар чие ки танҳо 2 одам мебиёрен, 6 моҳда як бор харид мекунен, расход надора. фақат як бор харид мекунем, структураи худтонам месозен духтаро. ҳамаи кор як қини аввал дора, баъд роҳатша мебинен. ҳамаи корда сабр карда кора пеш мебарем. и бо хубиш да чие ки расход надора. ҳар моҳ шуморо харид кунен ягон кас намега. фақат шумо худтон барои зиндагитон ягон чи дар корира мегирен. бениҳоят косметикаҳои нағз дора, витаминҳои хуб дора. шумо ҳамин ягон чи худтон да харидорӣ мекунен ё зубнои паста арзонак чизо кора пеш мебарен. и группаи худмонай, группаи апай шаҳло ҳамаш мо коригарошем. номерои рӯи экранда номерои апай шаҳлоай нависен, ҳамроҳи ма кор мекунен дар структураи ма духтаро. кадом мехоҳад ки маоши баланд бигира, кӯшиш кунен, кора пеш барен. кори осонай, расход надора. муҳим расход надора духтаро. аз худтон вобастагӣ дора. ҳамамон шинос дорем, дугона дорем, рафиқ дорем. ҳамин одаморо мисол даъват мекунем, кора пеш мебарем. همه خلقی اوگاه رای کی زوران عقده است مرا رنگ دیگه شرکتو کی یادم رقمی برنامه طرف ما یادم در شرکت اتمی به حق بسیار شده بوده میکنه مبلغ را یا مونده برای همین
Душанбе, Тоҷикистон дагаз маошки нагирифтагӣ шумо интерес нест. Мо чӣ бояд қаҷушида хуршидестем. Ҳамиза лидерҳои ҳай Москваро дидастед? Чӣ хел занда намедонад чикор кунад? Маззаи пула дидагианд духтаро. Маззаи пула дидагианд ва маззаи пуле бугем ки як сол мешуданд. Ина мо ҳозир метавонем ҳеҷ гуна қатъия мизанад. Стабилна биёя ойли. Ойлие ки шавҳарҳои дигару мераванд дар як сол кор мекунанд, ямоҳа зарплата инора. Мо харид надорем. Охирон ман ҳамин аввали сол духтаро 29 январ харид кардагиам. 4 июн ма ҳама маошома гирифтагиам. 2,5 миллиони российский духтаро. Фаҳмидед? Вақте ки ман 4 январ гирифтам, 6 июн бо ойлик харид кардагиам. Мо дига харид накардам. Ман дар кодрест расходи зиёдӣ. Ман дар ход наметавонам ҳеҷ гуна кунам, барои ки ҳар яка шумо аз ҳар касе ҳар рӯз якаи одам меёрем. Шумо зиёд меше, кам намеше. Структураҳои шумо ҳеҷ вақт дигар минус буда намеравад. Зиёд меше. Шумо даже кортона партое буред, шумо зиёд шудан мегӯед автоматически ранги замбуруғ мегӯям ку баъди борон. Як сол пас мегӯед ай ҳаст ақаллан кадоме ки намехоҳад харидотона фаромӯш накунед, дашкаш ябор кунед. Ин кор шумода барои 3 насл мемонад. Одам пайдо кунида ҳамин хеле кӯшиш кунед, зора накунед. Нишон тие ки шумо чиқаи кора дӯст медорем. Вақте ман маош намегирифтам духтаро, ман ами занак мара кор фароят кардагар, ман гуфтагим ки сагая ки реклама ку 2000 рубл гуфтум реклама ебу иштарак намекунӣ, ягон суд мекунӣ. Тоҷик чиқала ҳафтум али ба гуфтум чӣ бугум дар реклама? Ки дар 6 моҳ ябон ман гуфтам ами 6 моҳ ту роста ё дурӯғ аст, барои ки ҳама уҷа блогеро 80% реклама гирифт мекунад. 80% ки мо иқа хушраем бина видеода мо шумо мора мебинед эффектора мега ой рӯи чӣ қадар хушрай. Лекин реально блогеро ҳамаш эффект хатиям. Баъд ман гуфтам ки рост мегӯ ки ами 6 моҳ дар як бора игас гуфтам бахадо. Чӣ гуфтам ич қатандон дора, нан нишон дора, ҷи гира намедонад. Ки да бовар карди омади мақсад? Раҳмат гузигулда фаромӯш намекунем дар ҳамин рӯзи муҳим ки ҳамун занак ҳамин занака пайрод кард. Агар не мо ба 2000 блогери зиндагиона ай рӯз ба рӯз мекунем. Ман дуромадам духтаро, гапи ҳамин дуромадам духтар ҳамин зан дуромадам, мо ҳамсолем. Дуромадам я моҳ кор кардам, на олик шад, на ҳеҷ чида духтаро, ҳеҷ куми зан як фиребгар будайда. Ира кадом доғистони фиреб кард, бои омад мара фиреб кард, ма блогерами мара фиреб кард, гуфтам ма чанд кас овардам, ин кори намешинад. Вити кардам, ай группаш рафтам, безор кардам, 24 саат навозам. Ҳар рӯз ора мекард. Дурай бовар кунем, уже асабон да гарҳо уруда ҳамин занак мезадем. Нагирифта бо бузлак, ҳалқа мехонд ки. Озбе, ин кор моҳи декабр. Ман 12 декабр регистрация шавид. Давай, гуфтам вит кардам, торидам рафтам. Ин намешам. Ин ҳамун ширката дигар. Ягон ширкати дигар пеш кор накард. Баъд гуфтаро яла ҳақиқ чара иш қар меора ки як чек оварда 1000 рубл 3000 рубл кор кардам. Дар осмон. Вали маоши мо як минут мебрам ширкат хабари да кор кунем. 2000 реклама мегирем. 3000 ду моҳ дар клубҳо гап задай занак. Мафтум дер ҳанимаё 3000. Нески ма бугом шав рӯз гап зад. Я моҳи дигар гузашт, уже олик шароит кардам 20000. Мафтум о гап значит гуфтам ин тонист мара мехоҳад. Ман ягон камина. Ман намегум ин инсон бесаодат даста. Не, ман ҳамин занаки хонашин тонист ман метавонам. Моҳи марта ман 3 моҳ кор кардаги нестам духтаро. Моҳи марта ман биромадам, кора қабидем. Иннаден кардам, исту кардам, плюс кардам, уже дидам. Корма ҳаммара як супартоз ман ютуб да видеоам намекунам. Пеш ман барои 2000 реклама ҳар рӯз видео ку монтаж ку шаби соати 12 обложка. Салом алейкум, ҳаматони азиз, ҳаматони азиз. Хушомадед ҳаматон барои ҷамоати мо. Мо ҷамоат дорем. Лидерҳои ширкати атомӣ дар ватани хуно Тоҷикистон. Яке аз лидерҳои бақуввати мо Шаҳло, ҳаматон мешиносем. Шаҳлохон худшон мегӯям фақат бе спонсор командаи калоншон ташкил кардагианд ва иншоалло ки моҳҳои наздик бо дигар заваниҳо созовор мешаванд. баъдан бо чӣ гуфтани ҳастем ки шумо духтараҳо бо дили кор метонем, кортона пеш барем ва боварӣ комил кунем ки Тоҷикистонода кушода мешавад ширкати атомӣ. чунки дар дигар давлатҳо набояд кушода шуд, давлати мо дам кушода мешавад. барои ҳамин духтараҳои азиз марҳамат ба командаи Шаҳло ба командаи мо беҳтари командаи мо як спонсори бақуввати мо ҳастад дар командаи мо ҳастад. Биҳа духтари активна ки худаш тоқа бе спонсор командаи сӯхтагӣ ҳастад.
ошкати кор мекунам ва яке аз фахри мост ҳамад хӯраки азиз кучум ва командаи моҳояи шӯра барои шумо устози азиз ма духтаракои азиз чӣ гуфтем тона барои ҳаматон духтарои командаи ман ҳаматон хуш омаден барои ҳаматон як ҷаҳон ташаккур ки шумо ҳаматон омадан қати мо даст ба даст шуда амрои мо кор мекунем боварӣ кардем барои ҳаматон як ҷаҳон ташаккур иншоалло насиб ба рӯзҳои наздик дар тоҷикистон атомия кушода мешавад ҳамаи мо шумо бо пешравӣ мекунем ина ман мастер продаж ман дар муддати 8 моҳ дар ин ширкати атомӣ мастер продаж шудам чӣ қадре ки ман дар бисёри ширкатҳо кор кардагӣ будам ба ин званиё нарасидам ба ин пулҳои баланд расидагӣ набудам дар ҳамин ширкати атомӣ ман дар муддати 8 моҳ ба звани мастер продаж омадам духтарако ҳаматон фақат ҳаракат ба пеш кунед ҳамаш дар дасти худтон аст ман тонистам манам ранги шумо як зан хона дорум фарзанд дорум зиндагӣ дорум кори давлат мекунам хай ҳаматон медонед ки ҳама мо дар ҷури мисол мерем кор мекунам лекин бо ин кор дар телефон буд ягон ин кори ман ягон кори мада шахси мада халал намерасид ман ҳар рӯз 2 соат ҳамин телефон кор мекардам худо ба шукр ба ҳамин рӯзора расидам барои ҳамаи шумоам духтаро ҳамин рӯзора орзу дорам ки барои кор барои шумоам ба ҳамин званиё расен ҳама каса ба пеш иншоалло ба рӯзҳои наздик боз званиёи баландтар мегирем бо дастгири абаи шоира ман споси майна ёфтум духтаро иҷода салат кардам салати ҳафранг меган салати франсузский ҳам хеле тайёр кардам свеклаша ҷӯшондам лаблабура капусти свежира реза кардам майдам борик реза мекунӣ картошкара жарид мекунем ам хел тиёрка қати мегузаронем як бор об қати мешӯем крахмалш мерава баъд жаридш мекунем намак када жарид мекунем ҷудо ҷудо меиста хоҳен гӯшт ҷӯшонен хоҳен калбаса ма калбаса реза кардам духтаро иҷода бодринги ҳам салёни реза мекунем ҳам бодринги борик ам хел реза мекунем ҳам бодринги свежира ам хел реза мекунем баъд зелёни горошек салати сабзигирам ҳамроҳ карда бо майонез мекобем дар ин ҷашма ҳамроҳ накарда будам дар ороиш додан дар дига инаи салати ки ҳозир дар лаган гирифтагием ира ма ҳамроҳ карда бо майонез салати сабзигӣ якҷоя карда тарелкода мегирам ҳамеша ки ҳами хел монен аралаш карда бо майонез ҳамеша ки алоҳида монен то наворҳои оянда дар паноҳи аллоҳ бошед.